замон ман даврои дарами кӯло будану бачаҳо омадан шикоят карданд ки говҳоро даҳаншона ба скотч мебастаяну баъд зинда ба зинда барои он ки ҳамун пӯстшам мефурӯшанд ку аку пӯсте ки агар мақсад то гарданаш якҷоя гуфти ҳамун рӯзо силикон боша ин пӯсти қимат будай модоме ки гова ки гарданаш мебаранд ними пӯсташ ки ба гардан мерававу ними пӯсташ мисол ба танаш ҷудо мешудай нархи ӯ дига будайё нархе ки ба гарданаш ба калаш якҷоя бияд ин нархи қимат будай мега ҳамун гова даҳанша мебастаянд зинда ба зинда гарданша пӯст мекардаянд баъд гарданша мебуридаянд ин раҳми ту дар куҷоай ту ҳайвона ин хел бераҳм нест пайғамбари нозанин мегӯфт ки ман лам ярҳам ла юрҳам модоми бераҳмира интизорӣ бош